Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Da havoi garm hamada ov lozimay. Mardum hamma tashna meshavan, hayvonot, parranda, har chize ki nafas mekasha zindahay. Va dar in mantiqaho sadaqaи ҷорияи беҳтарин ана ҳамин овай. Алло ҷазоир хайр бита касе ки ҳами хели ҷойи оби хнука ташкил кардагиай барои мардум об бинӯшанд. Барои хича барои рӯзи қиёматша барои падару модарша садақаи ҷория кардагиай. Беҳтарин савобай да об барои ҳайвону инсону парранда ташкил кардан бихӯранд, бинӯшанд, ташнагиашро рафъ кунанд. Беҳтарин савобай.